و رقیبش از کشور همسایه ما ازبکستان دلشودبک баротов таваҷҷӯҳ мекунем. эмомалӣ нуралӣ ва инчунин дилшодбек ҳам даври аввал озод буданд. акнун ин даври дуюм аст ки рӯи гилем омаданд ва барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ озмоиро оғоз карданд. эмомалӣ нуралӣ барандаи нишони тиллои гранд-слами душанбе дар соли 2025 ин навбат мехоҳад ки дар мусобиқаи хонагӣ ин натиҷаро бори дигар нишон бидиҳад ва аз миёни 17 ҷудокори вазни то 66 килограмм ки имрӯз дар сабқатҳои гранд-слами душанбе ҳунарнамоӣ мекунанд, яке аз довталабони асосӣ маҳз ин чеҳраи сафедпӯши тоҷикистонӣ ба ҳисоб меравад. албатта мо ба ҳунар ва истеъдоди ҷудокори 24-солаи кишварамон боварӣ зиёд дорем ва барояш дар ин роҳ барои пиёда кардан ин роҳи пешакардаро муваффақият ва пирӯзиро орзумандем. барои ҳарду доварбону шидо нишон дод ва акнун фишороварии эмомалӣ нуралӣ ҳам бештар мешавад. ҳолати кор дар замин, ҳаракатҳо аз ҷониби эмомалӣ нуралӣ. дастпарвари клуби варзишии парвиз собиров аст ин чеҳра ки зери роҳнамоии мураббӣ фаррух собиров солҳои охир тамрин мекунад ва дар мусобиқаҳои гран-приву гранд-сламҳо чандин маротиба ширкат варзидааст. се медали тиллои гранд-сламро дорад. эмомалӣ нуралӣ аз қаҳрамонии ҷаҳон тавонист ки миёни ҷавонон нишони тиллоро ба даст биёрад ва соли 2025 дар венгрия ҳам ба гирифтани нишони тилло даст ёфт. чӣ ҳаракати олӣ, чӣ партофти ҷолиб ки мухлисонро ба по мехезонад ва ана ҳамин ҳунарнамоии ҷолибро албатта мухлисон ҳам аз эмомалӣ нуралӣ интизорӣ мекашанд. бо ин партофти ҷолибаш эмомалӣ имтиёзи вазари гирифт ва пешсафиро дар ихтиёр дорад. ҳолати кор дар замин, кӯшишҳо ба хотири он аст ки пояшро берун созаду барои дар ҳолати ба тахтапӯш нигоҳ доштани рақиб мавқеият пайдо кунад. ҳаракатҳои идома меёбад аз ҷониби эмомалӣ. каме дигар барои эмомалӣ лозим аст ва муваффақ ҳам мешавад, вале рақиб ҳам мехоҳад ки дар ин ҳолат шаҳди нокомиро аз эмомалӣ нуралӣ начашад, вале фишороварии эмомалӣ боз ҳам бештар мегардад. ҳамоно идома дорад кӯшишҳои эмомалӣ ҳатто барои таслим кардани рақиб ҳам ҳаракатҳоро лаҳзаи эмомалӣ идома дод. ба ҳар сурат тавонист ки бо имтиёзи вазари пештозиро идома диҳад. албатта ки муҳаммад абдураҳмонов сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар зимни суханронияш қайд карданд ки эмомалӣ айни ҳол дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад ва умеди ба даст овардани нишони тилло аз ин чеҳра хело ҳам зиёд аст. аз канор нишастааст муҳаммад абдураҳмонов ва барои эмомалӣ нуралӣ дар ана ҳамин ҳолатҳо маслиҳат медиҳад. ҳатто бубинед ки модари эмомалӣ нуралӣ дар макони баргузоршавии мусобиқа ҳам қарор дорад ва ҳунарнамоии фарзандро аз наздик пайгирӣ мекунад. ана ҳамин чеҳрае ки навакак дар қаҳрамонии осиё ба даст комроншоҳи устодгириён тавонист ки бори дигар унвони қаҳрамонии осиёро ба даст биёрад. фаррух собиров ҳам аз канор ҳунарнамои шогирдро пайгирӣ дорад. ин кафкубиҳо ҳам барои ана ҳамин чеҳра ҳаст, чеҳрае ки дар солҳои охир тавонист ба натиҷаҳои беҳтарин дар сайри ҷаҳонии ҷудо, қаҳрамонии ҷаҳон, қаҳрамонии осиё даст ёбад. ҳатто дар бозиҳои олимпии париж 2024 ҳам бо ҳунарнамоии арзандааш ин чеҳра дили мухлисони ҷудоро шод гардонида буд. интизори бозгашти дилшодбек аст. эмомалӣ нуралӣ то анҷоми вақт 1 дақиқаю 14 сонияи дигар боқӣ мондааст. Başkanlar Komisyonu Azami Tacikistan.
дилшодбек баротов рӯи татамӣ баргашт ва рақобатро идома медиҳад. боз ҳам кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб. дар пойзани дигар буд аз ҷониби Эмомалӣ ва албатта дилшодбек ҳам пай бурдааст ки дар муқобили яктан аз чеҳраҳое қарор дорад ки олами ҷудоро бо ҳунари болояш ба қавле ба ларза ҳам дароварда солҳои охир. ишораварӣ аз ҷониби дилшодбек ҳам зиёд аст дар ин лаҳзаҳо ва бояд ҳам ҳамин гуна бошад, чун рақиб пешсаф аст. ва бори дигар ҳалоки берунаро инҷо Эмомалӣ Нуралӣ мехост ки анҷом диҳад. сармураббии мунтахаби ҷудои Ӯзбекистон ҳам барои дилшодбек маслиҳат медиҳад ки чӣ кор кунад. шидои дуюм ба хотири камфаъолӣ ба дилшодбек баротов нишон дода мешавад. албатта чунин дастгириҳо барои варзишгарон боз ҳам рӯҳияи тоза мебахшад, то ки дасту остин бар зада барои хушҳол кардани мухлисон ҳаракатҳову кӯшишҳоро бештару хубтар кунад. сонияҳои поёнӣ ва 5, 4, 3, 2, 1 ҳаминтар Эмомалӣ Нуралӣ дар рақобати аввалинаш бо имтиёзи Вазари рақиби ӯзбекистониаш дилшодбек баротовро шикаст медиҳаду ба марҳилаи 4-1 ниҳоӣ меравад. албатта боз ҳам баъди ин пирӯзӣ умедҳо ба ин чеҳра зиёдтар мешавад. даворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки ана ҳамин ҳаракати Эмомалӣ Нуралӣ барояш имтиёзи Вазари овард ва дар сабқати аввал ӯро пирӯз гардонид.